алайкум бародаро. Як хонаи фурӯшӣ дорем дар Владимирский област, Селивянский район, деревня Балчои Угрумова. Хона 41 сотиқа, свет дора, об дора. Яке ба пеш газ гузаштагӣ даҷа мешавад ки газа установка кунӣ. Хона дар регистратсия карда мешавад, документош қонунӣ. Ягон документош ғайриқонунӣ нест, документош ҳамаш 100%. Садик мактаб инҷа 3-4 километр. Автобус инҷа меояд мебара одаморо, кӯдакоро. Инҷа гирди атрофаш ҳамсоё ҳастанд, зиндагӣ дора. Кадомеда агар хонаи фурӯшӣ дар кор бошад, марҳамат занг занад. Номеро 815 432 0625, 815 432 0625. Салому алейкум. Хай видеоро тамошо кунед. Ам бача информация дод. Нархиш 250,000. Дам хона мешава регистрация кардан. Ами одамое ки дар шаҳри Владимирской области метавонед ту бародарҷон амра чикунед. Дар кор боша марҳамат занг бизанед. Номерош амра менависен, муроҷиатш кунед. Инам хайр. Мардака депорт кардан. Хай айму як хизмат. Экскаваторшка ҳам агар ту хонахарам набоши бародарҷон, ҳамин видеоро як лайк, як комментарий хуб бинавис. Ана дар ягон группа поделишка просмотр мегирам ва мардака корш буд иншаллоҳ. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Аввалан ба кулли мардуми муҳоҷирои Федератсияи Россия ва ба акаи Зоир. Худорашгири намо акаи Зоир экзаменора худорашгир сох саломат омадем споридем ба автобуси люкс қати омадем ина бо споридем экзаменора бо мегардем ба Москва сафарбар мешем. Ина бародаро ҳамашон ҳаминҷанда бо дастгирии аввалаш Худованд таоло ба дастгирии шумо қати ба саветҳои шумо қати ина омадем экзаменора споридем, соҳиби ҳуҷҷат мешем, соҳиби ҳуҷҷати ронандагӣ. Худо хоҳад ки ба пеш. Касе ки хоҳиш дошта боша марҳамат через акаи Зоир қати метавонед биёед соҳиби ҳуҷҷати ронандагӣ шев ва зиндагии худро хубтару беҳтар кунед. Саломат бошед. Раҳмати калон.